салом алейкум подписчикони ҷони ман. Сар зана ки ҳамсоя омад ки гора табате гуфт меҳмон дорум, меҳмонум буда ки майда дора хайдо думша. Духтари худам гу ай сарай хона кадистай. Ай саҳарай дада гуфтсай бовар кунин 2 моҳай гуфта ки 2 моҳа гап мезанам. махсус дар 4 солагим гап задам. И ранги дадаш ҳашоре охе. Нами дадаш ку дар вақтш баяд чишмаки задан дил маё фаҳмиди. Эҳе ҳози духтарои ҳозира ку то питса то шашлика то тамоми чира харид мекунӣ ку дилшона намёви. Хай мо суда будем чӣ будем? Ку хай бия алаш бугум яки ховуш мебарам. Алад мегум бачаме, алад мегум баламе, алад мегум духтари ҷунум, алае алае. Ана духтар чама хуб бурд. Фарида чара хуб бурдана.